Гапзанӣ там ранги ёвониёя, баъзеш мегӯянд, ки гапзанӣ ранги қирғаниёя. Ай ёвонам нестам, ай қирғанам нестам, духтари автовокзалам. Падарам ай очам ҷудо шудагиай. 5,5 моҳ зиндагонӣ кардем, ай шавҳарам ҷудо шудем. Вақте ки ҳомиладор будам, дар қадам бачаам буд, ҷудо шудам, ромадам. Дили дарманди маро набувад би ту даво. Бале, мегам, рашки занак дора, мардак надора. Бо хеле ака рашк буд, ҷанг буд, ака хеле нағзбинӣ буд, ошиқӣ буд, мегузашт, мерафт. Бале, очам баъде ки, мисол, ай шавҳари якумш ҷудо шудак, шавҳар кард. Якум устоди ма Сайдия, Сайди Исмоилов, гурӯи Арабшо. Очаи ма ай вақтшам, давраи духтариёш, раққоса будагиай, баъд оста оста баъд ҳофиза шудагиай. Айдон деҳқон бача авай да мебомадем, ҷома пумад саромо тоқи, рақс мекардем, тоба. Ягон бор бурут мондагӣ ҳастанд? Не, майда будам, хурд будам. Очам мора вақте ки партофт, ки худам бепадарӣ кашидам, дарбадарӣ кашидам, намехоҳам, ки фарзанди ма кашад. То ҳозир ҳамин азобам, ҳама чӣ барои фарзанд. Акай Фахриддин бо ҳамроҳи дар мероҷ гашта, гуфтае, ки Манижа мора, мисол, набуромадестай, мо духтар мегирем. Сабаби ҷудошавӣ ма дар шавҳарам, хайр, рости гап, намехоҳам, ки ягон каса ганда кадан, сиёҳ кадан. Баъде ки оиладор шуда, тамоман нисбати фарзандаш меҳраш кам шуд. Қаҳр накун ту ёр, қаҳри мара наёр, то нашава бушай. Ма шавҳар кардагӣ набудам. Ай чӣ ҳисобе ки, мисол, ма мухлисоро ганда намекунам, баъзе одамое ҳастанд, ки намефаҳманд. Дар ҳамин дунё, ҳамин зиндагӣ ҳичи надидам. Аз зиндагии худмонам надидам, ай бахтмам надидам. Мо нағз дида гирифтагӣ? Бале, қариб 7 сол гаштам, не ки мошиша ба мо мумкунам, худам ҳай кунам. Хонаорамо? Хонаро мехай, нехай, мошина ба номи ма куна, хонара ба номи худаш куна. Мардак дар дарахт кашол несте ку, мисол, бири бичиниву гири барӣ нест ку. Хел, мисол, одами муъмину мусулмоне, ки чӣ хеле ки зану фарзанди хича нигоҳ мекуна, чӣ хеле ки оилаи хича нигоҳ мекуна, мисол, ҳама хел муъмини мусулмон боша, ки гулхор дошт, ман надонистум, ширин ёракум ёр дошт, ман надонистум. Раҳим Продакшн. Салому алайкум, дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Барномаи «Сирҳои ногуфта» манзури шумо мегардад. Меҳмони барномаи навбати мо ҳузур дорад яке аз чеҳраҳои шинохта, апаи Манижабону, яъне Манижаи Арабшоҳ. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯям, апаҷони азизи ман, ва таманниёти худро ба кулли он нафароне, ки ин лаҳза моро тамошо дорад, баён мекардед. Ташаккури зиёд. Салом алайкум, мухлисони азиз. Раҳмати калон, ки шумо маро ба ин барнома даъват кардед. Ташаккури зиёд, апаҷони азиз. Тайёрем ба қисмати саволҷавобҳои барнома? Бале. Аллакай тамошо кардагӣ ҳастен ҳамин барномаи моро ягон бор? Ҳо. Якум савол ба шумо чунин дода мешавад, апаҷони азизи ман, ки оиди худтон маълумот медодед: дар куҷо таваллуд шудагиена, айни ҳол ба чӣ коро машғул ҳастед? Рости гап, бисёр мухлисо мара савол метаҳанд ё ай пеш мебинанд, мегӯянд, ки апай Манижа, ту ёвонӣ. Бо баъзеш мегӯянд, ки тай қирғанӣ. Мегӯмшона, ки на ай ёвонам, на ай қирғанам. Мегӯянд, гапзанӣ там ранги ёвониёя, баъзеш мегӯянд, ки гапзанӣ ранги қирғаниёя. Ай ёвонам нестам, ай қирғанам нестам, духтари автовокзалам. Автовокзал дар хурдим калон шудагиам, мактаби 92 хондагиам. То ҳол хай маълумоти олӣ надорам. Яъне маълумоти миёна? Бале. Баъди мактаби миёнаро хатм кардан ба заводи шавҳарбарон, яъне ҳами бисёр хел монда, ҳами хел одат даида, ҳами буд карда, духтар тез шавҳар гирифтем, ҷо гирифтем, ҷонмон халос шавад. Ташаккури зиёд, як ҳазр буд, апаҷони азиз. Дуюм савол: падар модар дар ҳаёт ҳастанд? Рости гап, модарам ҳасте, падарам несте. Падарам ай очам ҷудо шудагиай, мора кати апам дар дасти момаам мондагиай. Аяму вақташ то ҳози хай кати момаам местем. Худо ба шукр, ки ба обрӯ, мақсад, момаам мора шу дод, шавҳар дод. Хай, дар насиби тақдир набудам, хел ҷудо шудем. То ҳози кати момаам зиндагӣ мекунам. Шавҳар кардам, ай шавҳарам 5,5 моҳ зиндагонӣ кардем, ай шавҳарам ҷудо шудем. Вақте ки ҳомиладор будам, дар қадам бачаам буд, ҷудо шудам, ромадам. Худо ба шукр, ҳози бачам синфи ду мехона, 8 сола. Бепадар худам ҳам хози калон кардистам. Шояд чӣ хеле ки худам бепадар калон шудам, ҳам хел фарзандам бепадар калон кардистам. То ҳози дар тарбияи момам, холаҳом, тавоём, худмам, бачамам. Шумо дар ҳаёт қинеса, ки ҳам худтон бепадару модар калон шудем, фарзанди шумо бепадар калон шудиса? Хай, рости гап, хай қиндай. Кадом модар да, кадом модар мехоҳад, ки фарзанди вай бепадар калон шавад? Ягон модар чиза намехоҳад. Хай, қиндаю, хай, ака насиби тақдир ҳама хебуд, калон шудест. Ҳози модартон Оилаи нав кардагӣ? Бале, очам баъде ки мисол ай шавҳари якамш ҷудо шудак, шавҳар кард. Бози худо ба шукр дута фарзанд дорад. Рафтуомад дорем? Бале, ҳо, модарам кати рафтуомад дорем, мерем, миём, хонашда местем. Ҳамроҳи амо пияндаратонам рафтуомад ҳамаш ҳаст? А чӣ хеле ки меҳре ки хайростигап, меҳре ки мумамда дорум, ихе очамда камтар меҳр дорум. Барои чӣ ки пеши мумамда калон шудам, пеши холонда, тағоёнда калон шудам. Ай ҳамун сабаб камтар меҳрам, камтаракай модарамда. Не ки вақте ки мисол майда будам, хурд будам, очам мора вақте ки партофт дар дасти мумам, шавҳар кард рафта, камтар ки уже беақл будем, ақл надоштем. А вақте камтар калонтарак шудем, хелос хел худо ба шукр очам кати рафтуомад дорем. Хай, меҳр ҳастай, меҳр ҳастай, вай модарай, мисол вай 9 моҳу 9 рӯз мора дар шикамаш мисол нигоҳ кард. Ҳастай, меҳр ҳастай, хай, бисёртар меҳрам оманда. Шумо, апаи Манижа, айхурдӣ дар ҷодаи санъат набудем? Не, не. Тамоман дар вақти мактабам ягон ҷашну маросимот, ягон завқ, ягон шавқ буд, ягон баромадо доштем? Вақте ки мактаб да мора баромадо мешудак, фақат мара мегуфтанд, ки Манижа, ту ҳофизагӣ мекунӣ ё ки Манижа, ту рақс мекунӣ, мегуфтанд она. Рости гап, ман айхурдӣ ҳамин санъаткория дӯст медоштам. Ман очаи худам санъаткора, очаам пияндарам санъаткора мара. Модари шумо чӣ хел санъаткора, якум махфӣ набошад? Очаи ман ай вақтшам давраи духтариёш раққоса будагиай, баъд оста оста баъд ҳофиза шудагиай, ато ҳозира ҳофизагиам мекунад. Очаам ҳофизагӣ мекунад, пияндарам бавай, бале. Агар махфӣ набоша, номшонро гуфта метавонед? Холисамо. Фамилияшон чӣ? Давлат Мамедова. Пияндаратон ки? Пияндарам Султон Мансур, Султон. На, дӯстони азиз, бо бихоҳен модари апаи Манижарам қати падари наваш дар баромад даъват мекунем, яъне барое ки сирҳои нагуфта ҳамон чизае. Мегзарем ба давоми суҳбатҳо. Баъд мактаб да будам ва муаллимҳо мегуфтанд, ки мисол Манижа, буро рақс кун, рақси якка кун. Мебуромадам, рақс мекардам. Ман мактаб да ҳам хел будам, ки ранги бачасифат будам, ма да фарқ надошт, мисол чӣ роле мегуфтам, мебуромадем, бозӣ мекардем, хеле майда набуда. Бачагия духтаре фарқ надошт. Агмона медидем, ки мисол Файзиги Лутсуп вайша дар майдон деҳқон бача авай да мебуромадем, ҷома пумад тасарому тоқи рақс мекардем, тоба. Ягон бор бурут мондагӣ ҳастанд? Не, не, буруд мондагӣ нестан, ҳам хеле мебуромадем, рақс мекардем. Бале. Ана баъде ки мисол баъде ки баъди мактаби миёнара хатм кард, баъди шавҳар кардам, баъди аз шавҳарам ҷудо шудам, баъд як ҷо кор кардам. Баъди вай ки кор кардем, дидем, ки корум камтар, маош камтара кард. Баъде ки кора бас кардам, бо ҳамроҳи Саъдӣ, Саъдӣ якум устоди ма Саъдия, Саъди Исмоилов, гурӯҳи Арабшо, бо ҳамроҳи ҳавай ба Одноклассники шинос шудем. Гуфтум ша, ки ҳамхе ҳамхе гап задем, гуфтум, ки ман мехоҳам, ки ҳамин санъаткор шавам. Ростига, бай хурдӣ мехостум санъаткор, ҳофизагӣ мекардам, мекардам да. Баъд Саъдӣ гуфт, ки метавонӣ бозӣ карда? Гуфтам, ҳо. Баъд гуфт, ки сешанбе санъатча дорем, гуфтан, Данғара мерем, кати мо бира. Рафтум, катишон санъатча бозӣ кардам. Ай ҳамун ҳисоб санъатчаро бозӣ кардам, уже тарс дар дилам буд, метавонам, наметавонам, ки хел озод бозӣ кардам. Баъд дар гурӯҳи Арабшо гирифтам. Яъне устоди аввалини шумо Саъдӣ Исмоилов аян? Пас барои чӣ шумо ай гурӯҳи Саъдӣ, яъне ай гурӯҳи Қурбон Ҳикматов ҷудо шудед ҳамроҳи, яъне, устод Фахриддин? Ай сабабе ки, рости гап, мо мисол соз буд, баймон санъат мо хушрӯ рафтеста буд, ягон чи группамо, гурӯҳи Арабшо хушрӯ рафтеста буд, ягон чиз набуд. Ай сабабе ки, рости гап, хай, зиндагӣ пастию баландӣ дорад. Ай ҳамун сабаб моро дар тарабхонаи Сафаралӣ мора консерт мондан, ман акай Фахриддина мондан, суратчона задам. Баъд мо рафтем, бозӣ кардем, ки дар Инстаграм партофтан сурата. А Қурбон Ҳикматов дид, акай Фахриддин занг зад, навис, гуфт, ки чӣ ба бровай кардем? Гуфт, Манижара наброр, гуфт. Ҳамхе ҳамхе гапошон мобайншон рафт, гап нофаҳмиё шуда. Баъд камтар кати марам нофаҳмиё шуда гапомон. Аяму сабаб баъд мо кати акай Фахриддин хумон гурӯҳ кушодем. Шуморо ягон кас совет дод, ки ҳамхел группаи шахсӣ худтон кушоед, ё байни шумово акай Фахриддин ин маслиҳат чи? Ягон маслиҳат кардагӣ набудам, ягон чи, даже дар фикри ман чиз набуд. Акай Фахриддина маслиҳат. Идеяро ба шумо акай Фахриддин пешниҳод карда? Акай Фахриддина маслиҳат доданд, ки мақсад худтон раст, ки мисол ҷудо шуда, худтон гурӯҳ бикушоед. Баъд кати акай Фахриддин ма пасид, ма кати гап задем, маслиҳат кардем. Баъд ами канале ки кушодем, Фахриддини Арабшо ва Манижа кушодем. Баъд ами санъатчиҳомро пеш бурдан гирифтем. Баъд ай Қурбон буромадан ҳамроҳи кӣ кор кардем? Бо ҳамроҳи Тоҷикон гурӯҳ, Меҳроҷ. Ва ина як ду рӯзи дига боз яду гапи дигара шунавидем, ки бо ай Фахриддини Арабшо Бо Манижаи Арабшоҳ ҷудо шид. Бале. Иш бо сабабаш дар чӣ бошад? Ин сабабаш дар чие, ки рости гап, дар вақте ки санъатчиҳоро гуфтан мекунем, хай мерафтем дар як рӯз, рости гап, дута санъатча мекардем, якта мекардем, ихе буд дар канали Меҳроҷ, дар канали Тоҷикон Груп мерафтем. Баъде ки мисол камтар, рости гап, камтар ман маззам гирехт, ду рӯз маззам гирехт, натонистам айҷом хеста. Гуфтанд, ки мисол санъатча мебурем. Ман гуфтам, майлиш. Натонистем санъатча буромада. Акай Фахриддин бо ҳамроҳи дар Меҳроҷ гашта гуфтае, ки Манижа моро мисол набуромадестай, мо духтар мегирем. Ай ҳамин сабаб яке ма камтар, рости гап, дар худам хима камтар безебис кардам, ки мисол одамизод касал меша, як проблема пеш мебиёяд, бояд одама бифаҳмӣ. Мара ягон чи нагуфтану дар дигар одам гашта гуфта, ки мисол ман духта мегирам. Гуфтам, раст ки духта мегирам, гуфтам, марҳамат, брава бигира. Гуфтам, ман санъатам боша, ма дар любой, мисол, дар любой ҷо ман санъатро пеш бурда метавонам. Аллакай шумо ҳозир ай Фахриддинам ҷудо шуден, ай группаи Қурбон Неъматов. Шумо ҳозир дар бай мондагин, куҷоро бо пеш мегиред? Ман вақте ки ёзиами ки мара гуфтак, Мероҷ мара гуфтак, ки Манижа гуфтак, биё, мисол санъат вайтона пеш бурдан бигир. Ман гуфтам, ман дигар намекунам, гуфтам. Ман дигар, мисол, ман дигар, ман гуфтам, ман санъатча умуман намекунам, гуфтам. Бо ихе истодам, гуфтам, ки вақте ки агар ки ман рафтамам, канали Қурбон Неъматов мерам, обратно пеши устоди худам, пеши Саъдӣ мерам. Барои чӣ ки ман ихе каҷ будам, мара Саъдӣ рост кардагия. Якум устоди ман Саъдия. Ба ай сабаби ки мисол ай рӯи ҳурмат акай Фахриддин устод гуфта ҳурмат мекард. Беҳтарин. Ҳами воқеа дар байни шумо шид, боз ба пеши устод бармегардед. Бале, вақте ки акай Фахриддин дар би канали ами Тоҷикон Груп рафтеста буд, хушрӯ рафтеста буд, ман намедонам, ки иҷа чӣ хе кадом касе, албат ки мумкин ки Фахриддин ягон кас гап ёд додагия ё ки ягон чӣ кардагия, гуфт, ки дигар канал мерам. Ман гуфтам, акай Фахриддин, вақте ки шумо дигар канал рафтем, ман каба дигар санъатча бозӣ намекунам. Баъд аз он ки ай группаи Қурбон буромадан, қатъи группаи Тоҷикон Груп будем, хушрӯ рафтеста буд, бо кадоме, мисол, кадом касе буда, ки баъд албат ягон, албат мумкин ягон советник ёфта, гуфт, ки дигар гурӯҳ мерам. Ман гуфтам, раст ки шумо дигар ки гурӯҳ рафтем, гуфтам, ман санъатча бозӣ намекунам, гуфтам. Ман Меҳроҷ дам ҳамин гапа гуфтам, ки ман дигар бозӣ намекунам. Ай ҳамун сабаб, мисол, ки дигар гурӯҳ рафтан, мисол, ози мо ай канал Қурбон Неъматов буромадем, на Тоҷикон Груп рафтем, мисол, як канали дигар бурем, мисол, иҷа мо, мисоли гап, мухлисо моро дигар хел мефаҳманд, мегӯянд, ки мисол айби худшонанд. А мисол намегӯянд, ки пул дар иҷа бисёр метаҳанд, кам метаҳанд, ихе чизе фикр намекунанд. Ай ҳамун сабаб ман гуфтам, раст ки мисол айс паридан дар кор неста, бо обратно ҷои аввала, худам. Беҳтарин. Худованд бо группатона муваффақиятша зиёд кунад. Акай Қурбонам, акай Саъдиам яке аз беҳтарин бародарони мо аст. Бо ба қисмати зиндагӣ бармегардем, апаҷон. Ин тема хотима ёфт. Мухлисон, чизе ки тонистем, апай Манижа барои шумо пешниҳод кардем. Саволи дигар: баъди хатми мактаб гуфтем, ки ба шавҳар баромадам. Шумо нағздида гирифтагӣ? Бале, қариб 7 сол гаштам. Дар байни 7 соли гаштагӣ шумо ягон муносибати бад миёни шумо ва нағздидатон набуд? Аку, буд. Фақат рашк? Рашк, аку, ха, аку чӣ хел бугу, мегӯянд, ки рашки ки мардак дора, занак надора. Аку не, рашки занак дора, мардак надора. Бо хеле аку рашк буд, ҷанг буд, аку хеле нағзбинӣ буд, ошиқӣ буд, мегузашт, мерафт. Сабаби ҷудошавии шумо аз шавҳартон дар чӣ буд? Сабаби ҷудошавӣ ман дар шавҳарам, ха, рости гап, намехоҳам, ки ягон каса ганда кадан, сиёҳ кадан. И зиндагия, мисол, нофаҳмиҳо мешава ку иҷа ваёрам гунаҳгор будам, марам ёш будам, марам беақлӣ кардагӣ будам. Яъне камбудӣ ай ҳар ду тараф шудага. Шумо то ҳозир ягон хусумат надорем? Шумо барақаси шавҳартон ҷудаи санъата интихоб кардагӣ? Не, рости гап, ай гуфтестам, ман хурдӣ ҳамин санъаткориам мехостум. Баъде ки, мисол, чӣ хел бугум, худам хостум, ки санъаткор шавам. Барои ки як чизе да манҷа, бисёри одам барои нағзидааст, барои шавҳараш тамоми корро мекунад. Шояд хуб боша, ганда боша, бояд ман ҳамира бисӯзонам. Ин чиз ҳатман ҳаст барои бисёри касо, ҳамин чиза мегӯяд. Дар шумо чиз набуд, фақат шавқи кӯдаконае, ки дар дили шумо буданд? Ман то ҳозир даже умуман дар фикри хаёли ҳамон одамам нестам, а даже барои вай, мисол, барқасткориам намекунам, тамоман дар фикри ман нестам. Фарзандтона хабаргирӣ мия меравад? А фарзандам уже қариб 2 сол меша, хабар намегирад, ане ки хай алимент месупорад. Алимент пули давлатие, ки ҳамуша месупорад. Ба ғайр аз ӯ ягон либоса, пӯшокай, хӯрокай? Ягон бор рӯпарӯ шуден қатиш? А баъди ҷудо шудан? Баъди ҷудо шудан ҳо, рӯпарӯ шудем. Мисол, меомад, фарзандша хабар мегирифт, мерафт. А баъде ки оиладор шуда, тамоман нисбати фарзандаш меҳраш кам шуд. Баъди оилаи дуюм барпо кардан шуд. Баъдан шумо шавҳардор нашидед? Не. То ҳозира ҷодаи санъат кор. Бале, рости гап, пеши гаптон, дар ҳама барномаҳо мара мегуфтанд, ки Манижа шавҳар кард, Манижа шавҳар кард. Рости гап, акни ман дар барномаи шумо ростшо мегӯм, ки ман шавҳар кардагӣ набудам. Ай чӣ ҳисобе ки мисол ма мухлисоро ганда намекунам, баъзе одамое ҳастанд, ки намефаҳманд. Бисёр гапҳои безеб мегуфтанд, бисёр гапҳои хел гапҳое мегуфтанд, ки мисол дар ягон ҷо туғрӣ намегирӣ. Ҳамин сабаб гуфтам, ки ман шавҳар кардагим. Мисол шавҳар кардам, зани дуюм шудам, гуфтам. Баъд камтар гапҳошон паст шуд. Паст шуд, гапҳошон паст шуд. Леки дар ҳама ҷо мегуфтанд, ки мисол Манижа шавҳар кардагӣ, леки ман шавҳар кардагӣ нестам. Дидем, дӯстони азиз, Манижа Равшон ина сирош фош шуд. Ана комит ки асақолем, боз доллара ҷамъ кунед, расчётро бигиред. Дар фикри шумо шавҳар карданӣ ҳаст? Агар рости гап, агар ягон одами муъмину мусулмоне, ки агар ман намегӯм, ки мисол мара зани якум бигиранд, не, ман ин чиза ҳеҷ вақт мисол вай намекунам. Мисол одами муъмину мусулмоне, ки чӣ хеле ки зану фарзанди хича нигоҳ мекунад, чӣ хеле ки оилаи хича нигоҳ мекунад, мисол ҳама хел муъмини мусулмон бошад, ки мара ба ҷои зани худаш, фарзанди мара ба ҷои фарзандаш бидонад, мисол мара нигоҳбин кунад, мисол хонаву дар кунад, чӣ ба намекунам? Фарқ надорад, оила дошта боша, надошта боша ё оила дида боша? Оила дидарам боша, мисол ҷудо шудагиам боша, оиладорам боша, мисол ба ҷои набоша. Мисол розигӣ ҳар ду тараф. Бале. Қабул мекунед, на? Ҷодаи санъата баъди оиладоршавӣ мепартоед? Не. Ма ба он мисол и хелай бад, ки агар ки мисол шавҳари ман розӣ боша, ки мисол ман санъаткорӣ ма Бо шумо принсипҳои худо намемонед. Мегӯм, ки ман санъат ма намепартом. Беҳтарин, апаҷон. Дар ҳаёт, дар санъатча мебинем, дар филмакҳо мебинем, дар сарояндагӣ мебинем, ҳама вақт механдӣ, ҳайтас карда гап мезанед, дӯстон пушти бар. Мақсад, бисёре кас хиёл мекунад, ки шояд дар зиндагии шахсишам ҳамин хел одам боша, барое ки мардими худмо бисёртар ботина не, зоҳиран одама нигоҳ мекунад. Агар дар шумо дар барнома ҳамин хел кирта пӯшидагӣ бошед, шумо духтари яъне хуб, беҳтарин. Агар ки либосон безеб боша, шумо аллакай номтон дигар хел меравад. Пас зиндагие ки ай санъат берун, қатъи оилатон, мисол оилаи шумо ҳозир ки фақат фарзандтон, модаратон ҳамроҳтон нест, бибитон ки ҳамроҳ, анамо оилаи шумо ҳисоб мешавад. Дар зиндагӣ ягон ҷое ҳаста, ки шуморо азоб битад? Бале. Кадом? Ин чиз мара азоб метар, рости гап, ки вақте ки ҳар фарзанду ҳар фарзанд ба падару модари худ зеб дорад, вақте ки сарҷамъ оила, мисол ин дигар, рости гап, ман худамам барои ҳами да чӣ аламо мекунад, ки меҳри падару модара ман надидам, то ҳози надидагиам, мисол ай вақташ надидам, то ҳози худам азоб кашида, худ ман фарзандмам калон кардастам. Мисол дасту мераса, очамам ёрдам мекунам, ёки мисол дасту мераса, оилаи мисол озе ки зиндагӣ мекунам, амора ёрдам мекунам. Ҳаста и чизе, ки мисол мара дард бая, ки мисол дар ҳами зиндагӣ, ай ҳами дар ҳами дунё, ҳами зиндагӣ ҳичи надидам, ай зиндагии худмонам надидам, ай бахтмам надидам. Яъне ай ҳар ду ҷониб? Ай ҳар ду ҷониб ҳичи надидам. Фарзанди шумо чанд сола, апа? Худо ба шукр, 8 сола. 8 сола. Яъне падара ай модар фарқ мекунад. Ягон бор ба шумо савол метаҳад, ки шумо забонкӯтаҳ шидагӣ бошед, ки оё падари ман дар куҷое? Бале, мегам. Яъне ҳамин саволҳо ҳастанд. Шумо дар ҷавоб чӣ мегӯед, апаҷон? Мепурсам, аки очаҷон, ай чӣ сабаб шумо ай дадам ҷудо шудем? Хай, мегум, бачам, оли калоншам, камтар калонтара кишди, баъд мефаҳмӣ. Дига савол намедиҳам, ягон чӣ намегӯям. Ҳама вақт ки фарзанд оиди падар гап занад, шумо мавзӯъро коре мекунед, ки дигар дигар гардед. Мекунам, ки азобе ки худам бепадарӣ кашидам, дарбадарӣ кашидам, намехоҳам, ки фарзанди ма кашад. То ҳозир ҳамин азобам ҳама чӣ барои фарзанд. Яъне тамоми кӯшишҳои шумо, тамоми азобе ки дар санъат ҳам мекашед, ҳамин қадар дашномҳо, ҳамин қадар гапҳое мешунавем, барои зиндагии фарзанда хуб кардан. Иншаалло, мо боварӣ дорам, ки пага дастгири ту мешавад, барое ки чунин модарам ҳар кас надорад. Ҳам шумо мо ҳам модарен, ҳам падар, барое ки и ашки шумо ашке ҳаста, ки ҳамаи ғама шумо дар инҷо гуфта наметавонед, апаҷон, барое ки гирия нафаси чӣ хел худаш ҳамон маъноро дорад. Бахшиши зиёд, ки агар барое ки барнома ҳамин чизае мехоҳанд мухлисон бифаҳманд, ки зиндагии шумо диден. Дӯстони азиз, Манижае ки шумо мегӯян, ҳай и хел, ҳаю хеле, ҳар як одам дар дунёш ғаму дард дорад, барое ки Ҳамара дар мухлис бига, иам намешавад. Мардуми хидмо фаҳмиданаш бениҳоят қина, апаҷон, ки ҳамара як намефаҳманд. Дӯстони азиз, биё, бо як қисмати савола камтар қизиқтар мекунем, хирсандтарак мекунем, ки бахшиш, камтар гиря кардем. Бисёртар дар Инстаграм, дар сомонаҳои Ютуб видеои шуморо мепартояд. Бисёр санъаткорои Тоҷикистона бениҳоят дар сатҳи баланд мебардориянд. Санъаткор ки ҳастум, санъаткор, ами санъаткор маънорад, чӣ қадр дӯст медорам, ростига. Бисёртар мухлиси кадом санъаткоро ҳастӣ? Шабнами Сурайё, Зулайхо Маҳмадшоева, Садриддин Наҷмиддин, Баҳодури Ғафурзод, баъд, худо раҳмати шодравон, Ғафурӣ. Бале. Суруди ай кадом шоҳози дар ҳамин барномаи мо замзама карда метавонӣ? Баъд Манижа Давлатовара бисёр дӯст медорам. Мухлиси ашадди шумоам, ки беҳтарин шахсият буд, ҳаст тоҷира, ки сурудош тоҷира дар байни мардум ҳаст, ҷовидон мондагиай. Хай, ки як суруд замзама мекунӣ? Ки замзама кунам ба шумо, агар кадомеш ки маъқул бошад. Хоҳед ай Манижа, хоҳед ай Зулайхо, хоҳед ай Шабнам. Хай, биё, айми ай Манижа ва апаи Зулайхо ва апаи Шабнам, ай ҳар сеш камтаркакӣ, барое ки ҳар сеш чеҳраи шинохтаи мардуми Тоҷикистона, яъне санъаткори Тоҷикистона. Дилум, дилум, дили дарманди маро набувад бе ту даво. Хабари қалби марои бишунавай, бевафо. Дили дарманди маро набувад бе ту даво. Хабари қалби марои бишунавай, бевафо. Хабари қалби марои бишунавай, бевафо. Биё, мара ёр бигир, мунису ғамхор бигир. Барои худ ҷонаки ман ёри вафодор бигир. Биё, мара ёр бигир, мунису ғамхор бигир. Барои худ ҷонаки ман ёри вафодор бигир. Барои худ ҷонаки ман ёри вафодор бигир. Дастаки ёр ба дастум, душман накод ба қастум. Ай чашмакҳои ту мастум, напарон абрута, нигоҳ кунум рута, миҷаву абрута, нигоҳи сари миҷгон, чашмакҳои хушрута. Қаҳр накун ту ёр, қаҳри мара наёр, то нашава бушай ба хоки пом ту зор. Биё, оштӣ кунем, ҷура дилхунай, доғ дар ҷигари Лайливу Маҷнунай. Биё, оштӣ кунем, ҷура дилхунай, доғ дар ҷигари Лайливу Маҷнунай. Ташаккури зиёд, апаҷони азиз. Камтар барномаро давом мекунем, баъд бо апаи Шабнами Сурайё. Саволи дигар ба шумо чунин дода мешавад, ки дар оянда чӣ мақсадо доред? Дар оянда мақсадо дорам, ки айрӯи ҳамин санъатам, санъат ма пеш барам, пул ҷамъ кунам, хона харам, мошин харам, бо ҳамин санъат ма давом додан гирам. Яъне ҳамаи кӯшишат бо барои санъат? Бале, барои худам, барои худам, фарзандам, санъат. Агар ягон нафаре пайдо шава, ҳамин шароитҳоро барои шумо, пул, мошин, хонаро муҳайё кунад, яъне шуморо ба занӣ бигирад, шумо розӣ мешед? Ку биги, биёрош. Биёроша. Чӣ ба розӣ намешем? Розӣ мешем. Дӯстони азиз, чӣ хеле мошин боша, фарқ надорад? Фарқ надорад, фарқ умуман надорад. Ҳай, мошин дошта боша, шояд пиёда нагарде. Пилшам дар кор нест, а? Ай, мошин дошта боша, шояд. Не ки мошинша ба ном кунам, худам ҳай кунам. Хонаорамо? Хонаро нехай, нехай, мошина ба номи ма куна, хонара ба номи худаш куна. Дар мошин зиндагӣ кама метонед. Беҳтарин. Дӯстони азиз, як ҳазл буд. Мақсад, касоне ки сидқан ҳастем, духтар як касе мегӯяд, талабгорш ҳазор кас, садҳо каса. Мақсад, насиби касе да боша, мебинанд. Дӯстони азиз, фақат касоне ки мехоҳед, мисол, адресоша бидроен, лайка кабичкин, комментарий да бинависед, адресоша ман хеле масоқолитон мекунам, зиқ нашед. Ҳамин шароито боша, апаҷони азиз. Беҳтарин. Ба қисмати саволҷавоб мегзарем, апаҷон. Группаи Арабшода гаштан рафтантон, ин пешниҳод аз ҷониби шумо хитон буд ё группа барои шумо пешниҳод кард? Не, ин пешниҳод ай худам буд. Ман худам уже да гуфтум то наку, мисол, чем ба ин ай группаи Тоҷикон группа ридам, бо ба дигар гурӯҳ, мисол, хе рафтан, мара бисёртар озодтар дар тоҷами Қурбон Ҳикматов канали Қурбон Ҳикматов. Худам ай пешниҳоди худам рафтестам. Саҳначаи ҳаҷвӣ рол бозӣ мекунен, асосан ҳамира барои маблағиш бозӣ мекунен ё саҳначадам ҳавас дорен? Саҳначада ҳавас дорам. Ҳавас доред? Гапи мардум шуморо ягон дар роҳ афтода намекунад? Ягон таклифҳоам шидагиам? Аку шидагиам, шидагиам, леки ман рости гап аҳамият намедиҳам. Вохӯрӣ қатъи ягонташ муросо, яъне якҷоя шидагӣ ҳастен? Фақат вохӯрӣ, яъне сари як миз нишастан, як пила чой нӯшидан бо ягон мухлиси ашадид? Бале, ҳо. Тоғо мара мисол мухлисом занг мезананд. Рости гап бо ҷо шава мисол дастгирӣ мекунанд мара мухлисом. Ай мухлисом, ай замин то осмон миннатдорам. Мисол гап мада дастгирӣ мекунанд, занг мезананд, мисол даъват мекунанд, ягон ҷо мерем мешинем. Бо мисол чӣ хеле ки мебаранд, ҳам хел мисол мешинем, ҳам хел баранд дар хона мемонанд. Ма ихел мубайншон ягон фикри бад. Баъзе одамое гуфтестам, ки ҳастанд фикрҳои бад доранд, ман оя кати гап намезанам. Леки одамое ки мисол мара апа гуфта ҳурмат мекунанд, ранги апаи қиёматӣ гирифтагиам. Баъзе як хелош ҳастанд, якта ҳаста Зиёвиддин додарам меша, мисол ҳамчун ранги додар қабул кардагӣ меша, бисёр дар пастию баландиё катима ва ё ҳастанд. Бисёр одамо ҳастанд, мисол мухлисон ҳастанд, ки ягон фикри бад надоранд нисбати ман. Яъне дастгирӣ мекунанд ҳамчун акаву хоҳар, апаву додар, ҳамин хел муносибатҳо ҳастанд. Беғарз аз ҷодаи санъаткорӣ, ҳаҷвнигорӣ, дар ягон ҷои дигаам ба ҳайси сароянда кор ва фаъолият мекунӣ? Не. Айни ҳол? Не. Ҳозир не, лекин кӯшиш дорам, ки ҳофизагӣ ман пеш барам. Фарқ надорад ягон тарабхона ё ягон ҷои дилхушия, фақат барои санъатат мехоҳӣ, ҳа? Не, то ҳозира дар ягон ҷо кор кардагӣ нестӣ? Не, не. Беҳтарин, апаҷон. Чанд сола ҳастӣ? 28. Дар оила чанд касем? Чор духтар. Писар нест дар оилатон? Не. Чор духтарем. Оиладоранд апаи хоҳарои шумо? Бале, худо ба шукр, апам оиладорай, хоҳари дуюмгим оиладорай, мисол хай худо мисол ай шавҳарам ҷудо шудагим, дар насиби тақдир набуд. Як тега хоҳаракам ҳастай, мактаби миёна мехонад. Ай шавҳартон ҷудо шудана чанд сол шид? 5 сол. Дар 5 сол ягон кас дари хонаи шумо асақолӣ омадагӣ нест? Омадагӣ. Пас барои чӣ шумо қабул намекунед? Барои чӣ ки рости гап оли дар фикри шу карданам нестам, намехоҳам шу кардан. Уже худам барои фарзандам ҳам падар шудагим, ҳам модар шудагим, намехоҳам оли шу кардан. Фарзандат ягон бор мегӯяд, ки ман мисол шавҳар мекунам, тура мегирам, мисол падари нав меёвӣ, ҳамин чизҳоро ба фарзандат мегӯӣ ягон бор? Ё шӯхиқатия, ё мақсад самимӣ? Баъзе рӯзҳое мешавад, ки бача мара мега, ки мисоли гап дар хона нофаҳмиҳо мешавад, хел зиндагӣ пастию баландиҳо дорад, мега, ки очаҷон, мега, биё, биё хона гирем, бирем, ё ки очаҷон, биё шумо шу кунем, мега, биё шумо шу кунем, мега, шу кунем, равем, мега, хмо хона гирем, хонаи хмон дар хмон отдельно зиндагонӣ кунем, мега. Мега и чизоро бача мада мега. Мегӯ: бачаҷон, мисоли гап мардак дар дарахт кашол неста ку, мисол бири бичиниву гири барӣ нест ку. Хел мисол ҳозир мардакам фаҳмида намеша, занакам фаҳмида намешава ҳозир. Барои он қа гуфтум: бачаҷон, сабр кун, тоқат кун, чизе ки дар насиб боша, мисол шавҳар кардан боша, мисоли гап мекунем, набоша, хайр, худованд худаш. Вақте ки шумо гуфтед, ман шавҳарам ҷудо шудам, фарзанди ман дар батнам 5 моҳа, 5,5 моҳа, баъди ҷудо шудан ҳамроҳи бибитон зиндагӣ кардан, дар оилаи шумо писар набуд, ки дастгирӣ кунад? Мисол бибитон тоқа, аз хешомандои шумо, аз наздикотон ягон кас дастгирӣ кардагия? Вақте ки ман ай шавҳарам ҷудо шудам, бачам дар қадам 5,5 моҳа буд, дадаи Муҳаммад мерафт, меомад, то 3 солагиша хушрӯ ёрдам мекард, фарзандаш ягон чиз камбудӣ намекард. Шумо яъне баъди ҷудошавиам фарзанда таваллуд карданда ягон танқиси аз зиндагӣ, ай хӯрокаи пӯшока надоштед? Не, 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 хушрӯ фарзандша хушрӯ нигоҳ мекард, ягон чи камбудӣ надошт. А вақте ки оиладор шудак, баъд нисбати фарзандаш меҳраш кам шуд, баъд дигар нигоҳ накард, фақат ҳози ҳамин алиментша меёра, меспора, тамом. Фақат дар ҷудаи санъат суруд мехонен ҳамроҳи устодтону ҳамроҳи Фахриддин ҳаҷвнигорӣ. Ягон суруди аламовар айхтон тайёр кардагӣ ҳастен? Навак тайёр кардастам. То ҳол надонед? Фақат замзамаи сурудҳои ҳофизҳои дигар? Бале. Чӣ суруда тайёр кардастен, апаҷони азизим? Як дусета суруд айочама, айочам. Ба шумо туҳфа карда? Бале, ҳо, як дусета суруд ози бо навистестаям аз суруд. Камкам шоирагиам мекунам модари шумо? Бале. Бисёртар сурудо ай ҳаёт менависанд. Агар мухлисо хоҳанд, шумо ҳамроҳи модаратон дар барномаи мо иштирок карда метавонед? Албатта. Қабул мекунад модари шумо? На, дӯстони азиз, бо як барнома бо айсир сир мебураем, мегам бо ҳамроҳи модарша даъват кунем, бениҳоят зур мешавад. Шумо ҳамроҳи модартон вақте ки рӯпарӯ мерем, мисол салом алейк мекунем, чӣ ҳиссиёт дар дили шумо? Рости гап, ман модарам кати ранги дигонаем. Ранги ними чӣ хеле ки дигонае ку, ним хеле дигонаем модарам кати. Модарам вақте ки оча мара занг мезана, оча ба зангат мезанам. Мегӯяд, ҷахбасини мегӯяд ки бачаме қайтам санъаткор набуди, кати носоз гап мезади, санъаткор шуди, телефон мора ҳатто намебардори. Ранги дигонаем очам кати. Ягон бор баҳс кардагӣ ҳастем? Не. Интихоби шавҳар аз ҷониби хитон буд? Зиндагитонро вайрон карден, ягон бор ба шумо хонавода наздикотон таъна накарданд ки ҳо мо вақтша гуфтем ки ира наги фалон беҳмадон, ира биги зиндагит хуб мешавад, и бача соҳиби тахту бахти хеле, ҳамин чизо набуд? Рости гап, вақте ки ман баъде ки мактаба тамом кардам, бисёр бисёр хонам осода меомаданд. Мегуфтам не, намекунам, ман ҳамина мегирам, мегуфтам дадаи Муҳаммадам, мегуфтам фақат ҳамина мегирам. Вақте ки гуфтан, мара гуфтан, хонагиҳо гуфтан ки э духтар, мисол кати оянда надорӣ, мисол оилаи иё намешавам, хеле гапҳо мегуфтан уна. Лекин ман фақат ба хотири нағзбиним ҳамин одама интихоб кардам. Мегӯянд, ака баъде ки ҷудо шудам, буд рӯзое буд ки мисол бег ҷанг мекардан, таъна мекардан ман. Баъзе вақт бачама ягон чӣ мегуфтанд, буд ин рӯзо буд. Апа, як саволи дигатон метавонам, иам камтар мумкин зиндагитон дашт сахт бирасад. Вақте ки аз шавҳартон ҷудо шудем гуфтена, баъди 7 соли ошиқӣ кардагитона ҷудо шиден, шумо аз зиндагии худтон пушаймон нашиден ки чӣ ба мо ҳамира гирифтам, чӣ ба қатъи ҳамин зиндагӣ кардам? Мақсад буд мада вақтша вариантое ки дигар каса мегирифтам, лек то рӯзе ки дар бари шавҳартон буден, ягон ҷанг давом мешид, ин фикрро дар сартон набуд? Рӯзе ки ҷудо шудем, баъд ин фикрро дар сари шумо? Вақте ки ман мисол дар хонаи хичон будам, ҷангу ҷанҷол мешудем, ин қадар дар калбай набудак. Вақте ки мисол ҷудо шудем, хонаи момам омадам, ҳар фарзанду ҳар мисол вай дар хонаи падару модари худаш зеб дорад. Вақте ки хидмат чизе бигам, ӯ қа сахтам намераса. Вақте ки як аз фарзанди мара мисол мегӯяд ки айҷаб хед, айҷаб ши, талхам мекард, чӣ қа алам мекард ки кош ки мегуфтам ҳамин одама намегирифтам. Ай гирифтагимам, ай гаштагим, ай ҳама чизам пушаймон шудам ки мисол ҳаёт масӯзо мобайни раҳ кардан. Ҷанг карданиҳои худат дар фарзандат наметавад, дигар касе як гап бига, тамом. Ха, ку модар фарзандша ки ҷанг накуна, ку ай модар модар нест. Ай хулигани бад меша. Дар тарбияи фарзанд ҷиддие, напаҷон? Бале. Мисол, мактаб аллакай синфи ду шидан, ба фикрам, дарсҳош нигоҳбин ҳамаша. Мисол, вақте ки мешава ки мисол ман худам дар мисол санъат мерам, ягон ҷо мерам, съёмка, ягон ҷо мерем, хонагиҳо нигоҳ мекунанд. Мисол, вақте ки рӯзе ки дар худам дар хона бошам, хай худам нигоҳ мекунам. Беҳтарин, апаҷон. Як чиз дигар, мо ваъда додем ки бояд як суруди дигар акай Шабнамҷон мехондем. Хай, шеъри Шабнами Сурайё хатша мехонам. Гулхор дошт, ман надонистум, гулхор дошт, ман надонистум, ширин ёракум ёр дошт, ман надонистум, бе мо сари гулзор дошт, ман надонистум, бо рақиби макор дошт, ман надонистум. Ома садқаву ма садқаву ма садқаи ту, ома садқа баву қошои пайвастаи ту, аз ёрон ҷудо шудуму ай бахшаки ту, хок дар сари ошиқи дурӯзаи ту, аз ёрон ҷудо шудуму ай бахшаки ту, хок дар сари ошиқи дурӯзаи ту. Ҳе, гулхор дошт, ман надонистум, гулхор дошт, ман надонистум, ширин ёракум ёр дошт, ман надонистум, бе мо сари гулзор дошт, ман надонистум. Ташаккури зиёд, апаҷон. Саломат бошед. Хай, дар ҳамҷа барномаро ба анҷом мерасонем. Дар анҷоми барнома ягон чиз гуфтанӣ ҳастӣ ба баҳри мухлисон ва он нафароне ки ин лаҳза моро ҳамроҳӣ карданд, то охири барнома тамошо карданд ва мухлисои ашадии ашадии шумо ҳастанд? Ба мухлисои худ гуфтанем ки ҳазор раҳмати калон. Як бори дигар мегӯм ки мисол мара барои барнома даъват кардем. Вақте ки ҳами барномае ки моро тамошо мекунем, куне ки аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар комментариё ҳар гап безеб нанависед, барои чӣ ки баъзе одамое ҳастае ки ҳар хел гапҳо менависанд. Мисол, намефорад, она тамошо накунем. Вақти одамое, ки мисол мехоҳанд тамошо кардан, ҳамаро тамошо кунанд. Ҳазор раҳмати калон, аз замин то осмон да шуморо миннатдорум. Шумо моро мисол дастгирӣ мекунед, санъатчиҳои моро тамошо мекунед. Ҳамаи шуморо мо дӯст медорем. Ҳазор раҳмати калон. Ташаккури зиёд, апаҷон, ки сухани моро рад накардем, дар барномаи мо иштирок кардем. Ва боз як чиз дигарро мегӯям, дӯстони азиз, ки агар хоҳем, ки апаи Манижа ҳамроҳи модари азизаш, шахсияте ки шумо надидем, мисол, мехоҳем, ки чӣ хел боша ранги худаш, истеъдоди кораш, мисол, пешравиёш, агар хоҳем, фикри ақидаи худро дар комментария нависед. Мо ҳатман бо ҳамроҳи апаи Манижа Бону як барномаи дига мекунем, ки сир байни модару фарзанд, мақсад, бо чӣ сабаб бошед, бо дар дили модар бо ҳамин қадар орзу, мумкин ҳамин қадар хай пурай. Тамоми мардум дар дунуш дорад як чиз, як ғам, як дар, як хисандӣ дорад. Хай, Худованд нигаҳбонтон, дӯстони азиз. Дар барномаи оянда касеро даъват карда не, фикри ақидаи худро дар комментария нависед. Худо нигаҳбон.